ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаед доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони вазни вазнин UFC Jon Jones бо чемпиони вазни ним вазнин Алекс Перейра ҷангидан мехоҳад ва гуфт ки барои чӣ. агар ки Алекс Перейра чемпиони вазни вазнин шуда метавонист, шумо бачаҳо ӯро бузургтарин мешуморидед. ба зал баргаштан маро маҷбур кард ки дигар гуна фикр кунам. баъди муҳориба бо Миочич, қадами навбатии ман шояд ки муҳориба зидди Алекс шавад. ин шахс чандин чемпионҳоро шикаст дод ва аллакай барои миллион одамҳо дар рӯи ҷаҳон легенда шудааст. муҳориба бо ӯ аз ҳама муҳорибаи калоне мешавад ки UFC ташкил карда метавонанд. ба Алекс имконият диҳед ки қасдии ҳамаи чемпионҳои Бразилия ки ман шикаст додаам гирад. ин муҳорибаи калон мешуд. шахсе ки имконият дорад дар се вазн чемпион шавад. ҷанговари бузург зидди ҷанговари бузургтарин. ягон муҳориба ба монанди ин муҳориба пул оварда наметавонад. маркетинги калонтарин, навиштааст Ҷонс. ва дӯстон, Алекс ин суханҳои Ҷонсро хонда бетараф наистод ва чунин ҷавоб дод: ин суханҳои Ҷонс барои ман ногаҳонӣ буд ва ин чиз барои ман шараф аст. ӯ якчанд муддат бемуҳориба будан мехоҳад ва баъд як муҳориба гузаронидан мехоҳад пеш аз оне ки бо ман ҷангад. дар ин муддат бисёр корҳо рух дода метавонанд, аммо бошум фаъол будан мехоҳам. вақте ман гуфтум ки дар вазни вазнин ҷангидан мехоҳам, барои UFC ин чиз шавқовар набуд. аз ҳамин сабаб мо бо дастам қарор баровардем ки дар фикри вазни худ мешавем, ки дар он ҷо ман чемпионум. муҳориба зидди Ҷонс муҳорибае ҳаст ки ман дар ҳақиқат гузаронидан мехоҳам. ман нисбати Ҷонс ягон бадбинӣ надорам. ман ӯро сахт эҳтиром мекунам, аммо ҳар дуи мо мерос ва таърих сохтан мехоҳем. агар шумо аз мухлисон пурсед, албатта ки ба онҳо ин чиз шавқовар аст. ин ҷанги ҳақиқӣ мешавад ва шоуи шавқовар барои мухлисон. агар ки UFC розӣ шаванд, пас мо ин корро карда метавонем, гуфтааст Перейра. дӯстон, хотиррасон мекунем ки Jon Jones дар октагон боре ҳам шикаст хӯрдагӣ нест ва ӯ бузургтарин ҷангори MMA ба ҳисоб меравад. ӯ дар вазни ним вазнин чандин сол чемпион буд ва чандин маротиба камарбанди худро ҳимоя кардааст. Ҷонс аз ҳама чемпиони ҷавонтарини UFC аст, ки то ҳол рекорди ӯро ҳеҷ кас гузаштагӣ нест. баъди чандин ҳимояи камарбанд дар вазни ним вазнин, Ҷонс ба вазни вазнин баромад ва Сирил Ганро ба осонӣ шикаст дода чемпиони вазни вазнин шуд. Ҷонс ҳамагӣ 27 ғалаба ва 1 бохт дорад, лекин ӯро ҷангори бебохт номида мешавад, чунки ягона бохти ӯ аз рӯи дисквалификатсия буд. Ҷонс дар ҳамон муҳориба ғолиб шуда буд, аммо як зарба берун аз қоидаҳои MMA зад ва довар муҳорибаро манъ карда Ҷонсро дисквалификатсия кард ва ғалабаро ба рақиби ӯ дод. дӯстон, хабари хуш барои мухлисони тоҷик ва махсусан барои мухлисони Нурулло Алиев. чанд соат пеш Нурулло Алиев як порчае аз тамринҳои худро нашр кард, ки дар он дида мешавад ки Нурулло тамринҳои ҷиддиро оғоз кард ва бо пойҳои худ аллакай зарба мезанад. ногуфта намонад ки Нурулло осеби зону гирифта буд. худи Нурулло чанд муддат пеш эълон карда буд ки охири тобистонӣ ба октагон баргаштан мехоҳад ва акнун ӯ тамринҳои худро оғоз кардааст. Нурулло дар UFC ҳамагӣ як муҳориба гузаронидааст ва дар ҳамон муҳориба Нурулло эълони калон карда тавонист, чунки ӯ дар муҳориба зидди рақиби сахт Рафаэл Алвес баромади беҳтарин нишон дода ӯро бо бартарии калон шикаст дода буд. баъдан Нурулло бояд ки зидди Матеуш Ребецкӣ муҳориба мегузаронд, аммо ӯ осеб гирифта аз муҳорибаҳо дур шуд ва акнун чӣ гунае ки мебинем ӯ баргаштан мехоҳад. бисёри мухлисони муҳорибаҳои омехта, махсусан мухлисони тоҷик баромади Нуруллоро интизоранд, чунки ӯ ҷанговари бебохт аст ва умедҳои калон барои мухлисони тоҷик мебахшад. худи шумо дӯстон бозгашти Нурулло Алиевро интизор ҳастед ё не? метавонед фикрҳои худро дар комментария нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.